Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак чанд дақиқа пеш турнири UFC 292 ба анҷом расид, ки муҳорибаи асосии ин турнир муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Алҷамин Стерлинг ва довталаб Шон Омели баргузор гардид ва ин муҳориба дар дуюм раунд ба анҷом расид. Шон Омели, ки қариб ҳеҷ кас ба ғалабаи ӯ боварӣ надошт, дар дуюм раунд чемпионро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода чемпиони нави вазни 61 кг UFC шуд ва ҳамин гуна ӯ ба ҳама исбот кард, ки ӯ дар ҳақиқат ҷангвари сахт ва хеле хатарнок аст. ҳозир боша мо суханҳои ӯро аз даруни октагон баъди муҳориба пешкаш шумо мекунем ва дар охири навор мегӯем, ки муҳорибаи пурраро дар куҷо тамошо карда метавонен. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунен. Мо боша оғоз мекунем. Дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати Шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. Доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. Ма бо ғолиб ва чемпиони нави вазни 61 кг UFC Шуга Шон Омели ҳиссиётҳои худро баён кун. Салом Бостон! ҳис мекунам, ки ҳамаи кор бояд ҳамин гуна боша. Ҳама хуб аст. Шон, ту ин чизро пешбинӣ карда будӣ? Ту барои ин чиз омода шудӣ? Оё ту интизор будӣ, ки ҳамаи кор маҳз ана ҳамин гуна мешавад? Рости гап, аз дигар муҳорибаҳоям дида пеш аз ин муҳориба каме дар ҳаяҷон будум. Ман Алҷамин Стерлингро бузургтарин ҷангори вазни 61 кг дар таърих мешуморам. Барои ҳамин каме дар ҳаяҷон будум, аммо боварии худро гум накардам, чунки ман медонам, ки зарбаи дасти рости ман чӣ гуна аст. Шон, ба экрани калон назар кун ва аз зарбаи дасти рости худ ҳаловат бар, чунки ин яке аз зарбаҳои зебое буд, ки мо дар октагон дидаем. Тайминги олиҷаноб. Вау, биё боз як маротибаи дигар тамошо мекунем. Ман пеш аз ин муҳориба гуфта будам, ки барои финиш ба ман танҳо як хатогӣ рақиб басанда аст. Ин чизро хатогӣ гуфта мешава ё не намедонам, аммо ман хатарнокам. Шон, ин дастоварди калон дар карьераи туст ва ман мехоҳам, ки ту аз ин чиз лаззат барӣ. ҳамчунин фикрҳои худро баён кун, ки чемпион будан барои ту чӣ маъно дорад ва аз ту чӣ интизор шавем. ин танҳо оғози таърихи Шуга Шон аст. ман дар ин ҷо то соли 2035 мемонам. чӣ то ғолиб шуд, а? Бале, ғолиб шуд. ба фикрам, ки муҳорибаи дилгиркунанда буд. Рост, ман моҳи декабр дар Лас-Вегас дар майдони T-Mobile читаро мешиканам. Рафтем. Шон, аз ин лаҳза лаззат бар. Ту барои ин кор меҳнати зиёд кардӣ ва ту чемпиони нави вазни 61 кг UFC шудӣ. Шуга Шон Омели, хонумон ва ҷанубон. мо низ Шон Омели ва мухлисони ӯро табрик мекунем ва чӣ гуна ки фаҳмидем дӯстон, Шон Омели бо Марлон Вера ҷангидан мехоҳад, ки ӯ низ дар турнири имшаба баромад карда буд ва дар муҳориба зидди Педро Мунез бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. ҳамчунин хотиррасон мекунем, ки Шон Омели ягона бохт дорад ва ин кор дар муҳориба маҳз зидди Марлон Вера шуда буд. Барои ҳамин Шон Омели қасд гирифтан мехоҳад. муҳорибаи пурраро дӯстон дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм бошад дар описанияи ҳамин навор. ҳатман дар канали мо обуна шавед, то боздид хонободу сарбаланд бошед. дӯстон, хабари хуш барои шумо. мо авиакассаи худро кушодем, авиакассаи Паҳлавон. акнун шумо метавонед, ки чиптаҳои даркории худро ба тамоми самтҳо аз авиакассаи мо Паҳлавон бо нархи арзон ва дастрас харидорӣ кунед. худи ҳозир ба рақамҳои ватсапи дар рӯи экран буда занг зада ба боварии комил чиптаҳои даркории худро аз авиакассаи Паҳлавон харидорӣ кунед. роҳи сафед дӯстон.